ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз бо як рӯзи офтобӣ, рӯзи ҳавои гарми тозаи хушрӯ, рамазон ҳам як рӯзаки дига монд. ҳам хел тез гузашт, ҳеччиро нафаҳмидем. дӯстони азиз, на гишнагӣ, на ташнагӣ, на рамазон бидагимон, на мақсад ҳамихе ҳавои салқинаки хушрӯ, да вақти хушрӯ, беҳад хушрӯӣ ва тез гузашт. худованд ки рӯзаву намозҳои хондагимонро ба даргоҳаш қабул бигардонад. айҷа бо бузҷӯшӣ дар ҳар як бигем видео мешава ки бисмиллаҳи роҳмани роҳим шумо бӯстон як сина дора ёки дута дора, ҳоли ӯ синашам нишонтон метиҳам. вақте ки моро харда будем, як синаш чихалехмон мегем кур шидаги буд, надошт шир, то ҳолияш шир намекунад, то ҳозира фақат як синаша медӯшам. барои ҳамин фақат ами як синаша нишон метиҳам. рӯзе савзоҳо буромадиян 2 литри шир додеста. ба урӯз якта комментария шид. ҳозира дар комментариҳои хекеро зиқ намешама, механдам. аввал асобунӣ мешидим, хидмат зиқ мекардам, ҳозир тамоман бовар кун ягон зара чизе ки менависанд хичон ба зарари хичон заблокировать мешаванд. восияташ нависта ки мо нафаҳмидем ки дар бузҷӯшӣ одам браслет кунад. ба якумш ки ин браслети ман 1 сол мешавад дар ҳамин дасти маҳай. 1 сол мешавад дар дасти маҳай. ин тилло несте ки ман худда нишон дода бошам. ин бижутерия ҳай. бе ташвиш. ман нағз мебинам бижутерия. се ки удоб мебошам. ман ҳама вақт дар даст мефурам. дастом хушрӯ бошад. чизои мақсад бижутериягӣ рангу баранг кунам. ҳали ки ҳамин маъқулум шуд 1 сол зиёд шид. не 1 сол мешавад. у тобистон харда будимш, не тобистон шуд. дигар на қатишон спорид мекунам, на ҳеҷ чиз. остаҳак заблокировать. ҷуно чӣ ба намемони якубо? ина хуба гуфте чашмш карда тамошобино. хубакш гуфтан намондеста буҷӯшмаш. чӣ ба намемони? ирӯ шоколадт наовардим барои ҳамин. ишошобин. ина тамошобино шира ҷӯшидам. хафшабине даи баландиш мондум. тарсдеста ина мувофиқи талаб деимаш надора. ина шир намекуна, намедонам чӣ ба ина. мана ишама ҷӯшидам. диде охе просто видеоро тамошо намекунам, ба яке мебинам, ба хали менависам. тамом бизак раҳмат барои ширакот. худованд нигаҳбонат боша. тамошобинон ба ҳамун як рӯз пода тамом шид. барое ки вай подавон ҳешка подавониро ба кала нагирифтеса. дар қишлоқ 2 подавон бояд боша. 1 подавонай 1 рӯз бурд. дуюм рӯз ки заменаш наёфтан отказ кард. то замена ёфтана гуфт кай ки замена ёфтема баъд миём подавонӣ мекунам. шахсоне ки дар Новосибирск зиндагонӣ мекунанд, дар қишлоқи мо бигем дар 2 қишлоқ, мо нами қишлоқ дар 2 кӯча подавон кофтестиянд. агар 2 рӯз кор кунӣ, 2 рӯз выходной 15 000 ойлик. агар ки бигӯй ки
خودم توقع میبرم 30,000 اویلیک با در آخری که وقتی پوده تمام میشوه 50,000 فویز به هیچی همیشه میتین 50,000 دیگه میتین اینم خیلی کدامی در مقصد کدامی خواهش داره بنویسین در تای کامنتاریا همسایه به حد زوره کدسته التماس میگه یگم کسا وایکن یگم کسا یو میگه подавонӣ кунад ки ҳеҷ кабакала нагирифтестиянд худа иҷа қариб ҳама алкаша ҳама якта нимта одамои соқ ки бошанд ҳаваё ба сезони кор даохи ов агаратошона ё мақсад кор бори хучон зиёдай ба гарда нагирифтестиянд иҷа ма ҳози гӯспандо маср мекунам боядам пас меём мегиримшон бо ӯй мекунам бо мегиримшон хер рӯсто бегаҳа нигоҳшон мекунам روزی که پوده باشه مقصد به تشویش روستا بگه کار برده میکنی به حضر که اصولا هم خدا زمین خواه اینجا با که سویش برومدسته اما عدیر میبرمشون چون میگردن مانده میشن با همه جمعیان با همه جا با میو میگیرمشون قینم جوازی گولیت میکنن نگاهشان میکنم با میریم тамошобинони азиз да иҷа ма вай кардам чеснокҳо ма чобоқа кардам тешачакати мулоим кардам шона ҳама ҷошона афтови да нимаш уқа хушруна тофтестай мулоима кардам иҷа ма вақти рамоҳ вақте ки шинонда будам 10 сатил пору кашида да иҷа рехтагӣ будам иҷа бигем ки пору қатияйда хо қати пору анаи боқӣ мондаша монда будам нарасидагӣ буд дига чеснокҳои зимним анаи боқӣ монда дар рӯзиеш ки то пеши смента ки пеши хона мешава иҷаша ҳози побел кардам иҷашда чесноки вай мешинонам инаи ёрдамчи мебине чесноки баҳорӣ фатима хе чесноки баҳорӣ мешинонам иҷашда иҷа тайёр кардам чеснокҳои рафта тоза мекунам ҷудо мекунам ба оварда мешинонам анаи пеши хонара гуфта будам побел мекунам ку ана иҷашаи параша побел кардам анау параш монда ёрдамчи мавиде ба ҷои ёрдамчи ғам додиста ана ҳози иҷаша аввал ба панҷакашак тоза мекунам не хас қошоқша баъд побелаш мекунам усолда иҷа чи буд гашнич укроп буд укропа бине буромадай тухмиёш ғалтидай буромадай гуфтам ки побелаш накунам бо дидам ҳарҷо буромадай иснаш холӣ намеша гуфтам як қиёмат тухмияй дар ҳамин хона побелаш кунам я ҳавош бизана бинам агар ки ба шарте ки шавҳарам мурғоша хонаша рост куна решотка бизана вай куна маҳкамшон куна боз зелен мекунам иҷадам агар ки накуна ҳечиш намекунам барое ки мурғо ҳам мараҷазир мекунанд бефоида мешава меҳнато дӯстони азиз динама упара маруфта будам упараи гаражма вайма ҳавлима имрӯзи параша руфтам шамолай мусрора тӯб кардам ҳози як перчаткиёма мерам мегирам сатила мегирам меём ин мусрора мебардорам ина боварӣ доре ки ҳамон ҳавли ҳамиқа тоза мешид чапири бигем муср ғажди чизи гӯспандо буд ба ёдтон боша ина иҷа чихе як хел мекунам 1 метр буд ғавси инам ёра ҳамара тӯб кардам ира бинед ҷара чихе руфтам ана иҷаш ҳози яххай
иҷа шаънаи хируфтум ҳамаро ина иҷода тӯб кардим. Иҷа иншоаллоҳ просто празднико ки буд, праздник ки буд нашуд теляшка заказ кардем. Гуфтам после праздника, гуфтам звоните. Анак иншоаллоҳ баъди 12-ум теляшка заказ мекунем. боқи мондаи мусроро мебаранд. Тамом ҳама ҷо тоза озода. ина тамом и ҳама кӯшишам барои ҳамин буд. Тез тез тоза кардам ки сирано хонаи мо дар раҳи мошина ай кӯдако метарсидам шамол ай берун ва гуфтам дар ҳамин рӯи ҳавлӣ бозӣ кунанд. иҷаам хеҷазир бохи гӯспандо гаштагӣ буданд. ака тозаи хушрӯ шид. тамом ака ба дилам шид. чанд боре руфта будам ба дилам нашида буд. ака ҳози ба дилам шид. ҷорам побел кардам. урӯз тозаак хушрӯ. яй намиҷа мемона ки ба хайра якам катишакам ҷураша биёранд. тез тез да теляшка бор мекунанд. тамом ҳама ҷо тоза. фотима да ягон мошини калонак бихарем дар рӯи ҳавлӣ бозӣ куна худаш гирдаш маҳкам. тамошобинони азиз, имрӯз ифторумда самбуса кардам. чӣ хеле ки медонед ман ҳамин тонмӯзи асра бояд ҳамаш тайёр боша, барое ки кори бегаҳ гӯспандо мурғо намешавад дига. барои бегаҳ специально бегаҳ хеста тайёр кунӣ. не чӣ хел самбусаҳом хушрӯ омадиянд. машоаллоҳ қабатош ҳамаш хушрӯак ҳӯй шидиянд. я та охираш зиётӣ накарда бисёр буд. ҷош кам будак ба гирифтим халиш кардам. фарша ҳамаша дохтум боқӣ мондашаю. кунҷитак надоштум, бекунҷит кардам. не ки беҳад хушрӯ омадиянд, фасон омадиянд машоаллоҳ. бояд та пирог пухтам да иҷа. кӯдако хушрӯ мехӯранд пирока. баланди бача худам дӯст намедорам. инамиқа баландиша нағз мебинам да. инамиқа боша хубай фикр мекунам. ранги коршик мебиёя ҳамиқаш ки кунӣ. хоса дама ҳози намози аср штестай. аср ма мехонам мерам гӯспандоя ҳоз нигоҳ дорум рафта дида омадестама. ҳози муҳаммад мустафо да беруна нигоҳшон кадестиян. ҳози фотима ховай хеза бо фотимаи либосаша пӯшонда бо мерам берам. ина мехоҳед тамошобинони азиз. ина бо гӯспанд чарондестан самбусаҳоро пухтам омадам. вале намоз ман нахондам. асрда камтар барвақт буд. иҷа асп овардиянд, иҷа бастиянд. бастагия и аспошон гандае ҳаст ки инаи гӯспандоро ман ҳозир сини хона мебарам. ҳамсоямон омадай бузо шуда дрини бузои мо духтай хуш карда. 3-4 та бузи аймон нестеда. иҷа манзараро бине. дарахто кам камаки барга кадиян хушрӯ шидия. иҷа ака мегӯм камкам мурғоро берун бурорум ки омӯхта шаванд. инами салом бировардагимон ҳам гандае ҳаста. ия би берунаш бировардам намедона чӣ кор кунад. инами қаш биромадиян дар ҳуй мондай ки якта биромадестиян. то намози шома бигардан хай бо ягон ҳилакати медурорумшона.
گندگی شبیم خب گنده هسته که همه را میزنه ای. سینی دروازه نیوزه تگوی دروازه هم کم تر خویای محکم شون کدم به هر حال میگم مست نروان که خیلی بد میشه و درو وردن شون بایوش حالی نبرومده استیم میقه سوزه خشرو میخرن علافی سوزه میقه سوزه بخرن بایوش ایدر نگو کده ای استودیا نمیبرویم گلاونی همی جانگره من برومد که او را نزنه سوزه روی چه خورده استه مصطفی را سرش پس دارن салон да хонамоне до потом будем после кому сер дроз шде муст мухаммад ти хабес бесто бинемат рос бест بچه ما چی خشته تماشا بینا سراشون پس کردن سبکه کشتن و بوز کردن بفره هسکی بفره محمد مصطفی فاطمه دست منه چما